салому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод инҷост. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, тасмим гирифтем имрӯз як сар ғанаҷинчаи но зоидаи якумзора ки беҳад ғанаҷини аҳлай масъалаи хӯрдан биғизиш ҳамаш кафолат дода мешавад. бениҳоят аҳлай бародарони азиз, синаву пари хубам дорад. баҳри шумо навор мекунем, канала дастгирӣ кунед. дар канали мо касоне ки меҳмонанд подписатсия кунанд, анами хел ғанаҷинакҳои хуба канали Бухтар Сити харидорӣ кунед. подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамҳои телефон 917 38 98 78, дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. подписчикони азиз, фикру ақидотона дар комментария бинависед. сухана хуб шавад. бародарон аз касоне ки мухлиси моланд, фақат тамошо кунанд, лайкҳошонро бизананд, комментариёшро бинависанд. касоне ки харидоранд, занг бизананд, харидорӣ кунанд. подписчикони азиз, мол биғизиш 6 моҳагира будкаги 7 моҳагиш дуромадаги гусолаш калон даста мезана, бари шикамаш синаву пари хубам дорад. бениҳоят моли табиатан аҳлай бародарони азиз. ҳамин мол чӣ хел моли спокойние ки ҳамин тамошо кунед. беҳад моли спокойние, хушрӯчай бародарони азиз. баъзе биштар беҳад баъзе бай чоркунҷа молай масъалаи чочпаршам нишонтон метем. қафоя камтар пеш кашад ё без қадим таби халта синаи хубам дорад. подписчикони азиз, синара хуб фуровардагиай ина тамошо кунеда. ина ай тарафш нишон метем масъалаи ина масъалаи синаву парша бародарони азиз, ай қафо тамошо кунед. чӣ хел сина чочпари хуб дорад, халта синаи хуби хушрӯ дорад. синара фуроварда сина беҳад масъалаи чочпараш хушрӯ бародарони азиз. бародарони азиз, ина хушрӯ бо диққат тамошо кунед. синаша чӣ хел чочпарак хушрӯ дорад. ина чочакҳои бории ки дароз ина нофушам ҳаст. иншоалло ки молаки зодори хубам ҳаст. иншоалло масъалаи аҳлиш бениҳоят аҳлакай чочпари хубам дорад. ина чочои дарози хушрӯ беҳад молаки базеба хичам. стойкаи нағзам дорад. каша бурга пеш. подписчикони азиз, фақат успед кунед харидорӣ кунед. мол биғизиш қариба и мо 6 моҳагира будкаги 7 моҳагиш дуромадаги мегем, ки шояд ки 7 моҳарам боша, барои ки гусола беҳад калон мезанад даста. моли нағзай худаш бародарони азиз. чӣ хел моли базебай. подписчикони азиз, масъалаи нархи навоша мегзарем. масъалаи нархи навоша мегзарем бародарон. 16300 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. фақат успед кунед харидорӣ кунед бародарон азиз. мол масъалаи биғизиш қариба бародарон азиз. баъзе бародарон мегӯянд қимат гуфтӣ, қимат нест. мол нархш дастаст, барое ки чанде ки мол барои зоиданаш наздик шидан гира, иншоалло ки мақсад нархш фарқият менад. чанде ки дур бошад, бо пулаш камтар мешавад. ина хушрӯ тамошо кунед. мол беҳад моли стойкаи базеб дорад. нағз молай молчаки хуби хуба як хоҷагиро обод мекардагиай. иншоалло ки хичам ғанаҷинаки ёшай бад хушрӯчарам ҳаст. подписчикони азиз, бо диққат тамошо кунед. лайкотонро бизанед, фикри ақидотон дар комментария бинависед. канала дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии кори мо. иншоалло ки мо ҳамаи шумо миннатдорем. дар ҳаққи ҳамаи подписчикомон дуогӯ ҳастем. фақат успед кунед харидорӣ кунед. наша гуфтем гузаштем, як борга такрар мешавад, мегем ки рақамҳои телефона 117 38 98 78, дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. нархи мол бошад 16300 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад ба тамоми шаҳру вилоятҳои хатлон. успед кунед харидорӣ кунед бародарони азиз. ҳамаи бародарои ғарибу мусофири худованд дар зер арши сояи худаш нигаҳбон бошад. баракат ҳаёту зиндагии ризқурӯзишона зиёда гардонад. омадани падару модар, зану фарзандонашонам насиб гардонад. то наворҳои оянда. худоҳофиз.